هم خمیز بردیم результато бute боё бизанай боё кор мекунӣ бой ба хотири пул кор кунӣ бародаро шумо дар ҷа пул кор мекунӣ ба эцо мисоли гап дуруст пул кор кунӣ қалатона истифода бурда кор кунӣ мисоли гап ҳамин як пример не мисоли гап оз ман аз ММА тоҷика ки дар Русия ҳавоё мегум Нурулло Алиев нигоҳ кун ҳозир аку ай ҳама қиматтарин ҳавай шудага дар айни ҳол барои чӣ ки ман медонам ки 5 миллион рубл предлагат кардааст барои титулни бой 5 миллион рубл лекин Нурулло медонӣ чӣ гуфт ёк гапи чӣ гуфт 10 миллион рубл бутам мезанам мега 10 миллион бо ҳама фикр мекунам мега цел барои точка мондагиягу барои чӣ ки ин мошина бояд масалан BMW дошт ки BMW ша фурӯхт инвеститсия кард барои худаш инвеститсия барои мисоли бизнеса вложить мекунӣ ку пасан бурд мошинша фурӯхт барои худаш вай кард инвеститсия кард фаҳмидӣ барои подготовкаш перелётош командаш питанияш хонааш фаҳмидӣ ҳозир алҳамдулиллаҳ тайёрам ки 5 миллион рубл тияша 5 миллион рубл чақа меша $50,000 ёки $60,000 зиёд вай розӣ неста мега 10 миллион тия ман фикр мекунам мега ин пример нестай самандар пример нестай самандар на кам аз миллион рубл дар охирон бош ба фикрам қабул кардагия ман намедонам лекин ман предполагат кардастам лекин точно медонам ки мошинаш 1 миллион кам нестай мошин я 3 миллиона мошина мирасияда 3 зиёда даже агар пачка боша 4 миллион мешавад мисоли гап инам бародаро ҳастанд ку мисол бироям бизанам результатои хуб нишон бутан ҳастанд ба мисли мисол ҳами акай раҳим мисоли гап бинем мисоли гап чиқа дастгирӣ мекунад Амридинҷон бисёранд бачаҳои тоҷик потенсиале ки мо дорем ниҳоят потенсиали мо шуда публика дорем беҳтарин чиз спонсорам ҳастанд бо чӣ дар кора ёхӣ бовар мекунем бачаҳои қавқозӣ ҳастанд ку меган мо орзу мекунем ки ранги файтҳои тоҷик хеле падешка дошта бошем призаки дар ватани хичон кайф мекунем роҳат мекунем на самом деле рост гапот 100% рост ҳамин як баракати халқи мо ҳаракат ки баракат шабиёх меган бале хафа мешан бачаҳо ай ман хафа мешан ай ту Амридин хафа мешан баъд як хел дошта ман гуфтам бачаҳо агар гапи ма барои шумо сахт раса илоим ҳамин хел кине ки доказат мотивация шава барои шумо ки Амридин сахт расид бизор ҳамин гапи мо мотивация шава доказат кине бо пага ҳамин чемпион шаванд ку ба мебинам меган акай баха акай Амридин раҳмати калон ки ҳамин гапа гуфти мара сахт расид ман номус кардам дашти рафтам дуруст аст Амридин гапот 100% барни гапот миллион фоиза иҷа худи варзишгарон вобастаи баъд варзишгарое ки мисол гап тренер доранд бояд тренерошон кала хати кор кунанд масалан рафт спортсмен қати тренер чизе гуфт ҳамон масалан чифали мисол акай ҳоҷи раҷабалӣ фақат ба эцош чизе ҳамон буга ҳамон мисол ё ин ки мисол ман қати акай ҳотам хакиров кор мекунам хубше чизе ҳамон маҳаллӣ мега ҳамон мисол ҳар ризван ҳам боша ҳамон хел мисоли гап ки паганаш ҳама қати гап зистам як аз биёд гуфт ки ма якай мешам ё ки тренери мешам бо пага гап чап нашам мақсад ки бояд ҳар як состави ҳаст бояд вақтчун команда якҷоягӣ я бояд як аз вақти прилагатшон мекунанд я дигаршона пирсанд просто так наброянд мо ба хотири ягон бадӣ мо намегем ба хотири якаш нега ки мисол ту меброи обрӯи миллат ҳаме резони исуса ту ватан меги ватана бугу мана дастгирӣ кунӣ охи хай охи бародар ту камтар ҳама тара бо гуфтесам ки ту дар худат саҳм гузор результат бите ман дар ғарибиём ба Арнеҷон ман сех шудагим сехи буручатка кор кардам мошин харидам худо хоҳад бо ина дута точкаи шаурма кушодистам як тайга парикмахр мегум кушон як тайга автосервис ман чӣ бирам давлата биқапум бугум ту биё мара дастгирӣ кир и ҳар як кора худмо вобастаи бо ану дар як соа мо бояд пешравӣ кунем результат битем мисоли гап на ин ки мисол ягон каса бигем ки та ма должни мо набалод бояд ҳар шаб зи худ бипурс агар ки ту мардӣ пас чӣ хеле будами шер ҳар шаб зи худ бипурс агар ту мардӣ пас аз худ бипурс ки он чӣ кардӣ мақсад барои ҳамин ватанат ҳамин рӯз мисоли гап
بسیاری آدم میدونی چی فکر میکنن؟ بسیاری آدم فکر میکنن که وطن برای ما обязанه.